ҳамдорон азиз салом алейкум. Қарор дорем дар боғи ман деҳаи чорбоғи ноҳияи Варзоб 19 августи соли 2025 дар назди Ноки Санта Мария. ин ноки зур будааст. ина бинед. ин ноки бинед, хушругиша бинед. тарафи автобус бо ин қадар вай мешудаст мана инҷа майда ҳаки худаш. ина бинед. мо иро аз Туркия овардаги будам ва як ташо оварда дар боғи худам шинонам. дигарош пул мешад гуфта фурӯхтем. ҳамин 10 та намешунонӣ го. ина бинед чӣ хел нокҳои ба зеби хушрӯй. ина бинед. инаша бинед инқадар калони хушрӯй. ҳар якта нок аст ки ин неки сахтҳолӣ намедонам ман як таша хай канда дар пеши шумо газам кани чӣ хел барои ки ин мумкин ягон рӯз дузида баранд ина ва мо бехабар монем. як ташо канем бисмиллоҳи раҳмони раҳим. анаминашро меканему. мана Санта Мария ина нока ба зебиша бинед. мо овардем ҳамқадар фурӯхтем ҳазор донаҳо. кадоме нахарид агар ин кори безеб кад. ина бинед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. мо ҳамирӯз мегазам дар пеши шумо. непухтагӣ бо чинедо як ҳафта монед агар бо беҳтарин мешавад. ана бинед ноки Санта Мария. ҳоли як ҳафта дига истад ин қандуша гирад, ин беҳтарин мешавад. хай ба ҳотият подписатсия кунед, лайк монед, кани гап занед ки ҳамин нок ба зеб меиноe дар маза ба маза мана сафед дарунаш. худаш 2024 шинондем, мана 25 инқадар баст аллакай дидед. бо ҳар якта ноки мекунад ки неми дасти ман будаги 250 грамм аст. калониша бинед дасти ман чӣ қадар пур шуд дасти ман. ҳамдорон азиз ин нок буд ноки Санта Мария. дар паноҳи худо бошед.